салом алайкум дӯстои азиз ва бародарои муҳтарам. курси имрӯзаро пешкаши шумо мегардонем. дӯстои азиз, Orion Bank 1000 рубл 109 сомон, $100 1089 сомон. дар бонки Алиф 1000 рубл 109 сомон, $100 1085 сомон. дар бонки Хумо 1000 рубл 109 сомон, $100 1090 сомон. Амонат Банк 1000 рубл 109 сомон. бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 109 сомон. Амонатбанк 1000 рубл 109 сомон. Коммерсбанки Тоҷикистон 1000 рубл 109 сомон. аз худи Сбербанк 1000 рубл агар перевод кунӣ 109 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. дӯстои азиз, дар канали мо обуна шавед ва лайк монед. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо гардонем. мувофиқи комментариҳои шумо, мувофиқи дархостҳои шумо, ҳамихе видеоҳои хеле хуб карда пешкашатон мегардонем. барои ин ба мо дастгир кунед, лайк монед ва подписат кунед дар канал. ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо гардонем. боқӣ дар паноҳи Оллоҳ бошед. худо нигаҳдор.